Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, созен хубин, саломатитон чӣ хел? Ҳами чанд рӯз шудаст бародаро зан заестан, гуфтесанд ки шумо фақат ҳами тракторда кор меёвед. Бародаро, ҳамин хеле аст ки шумо фикр накунед ки ҳами одам худаш тракториста, фақат барои ҳами одамои чиста барои ҳами трактористора кор меёва, ҳамиёра нишон медиҳад. Не бародаро, хато мекунед. Ман ин дастам омадагия сварщикай, рабочай, ай дастам омадагия иншоаллоҳ кӯшиш мекунам. Ҳамхели корам зангават мекунам, кофта меёвам. Ҳозир ҳам дина ба як бародар занг зада, гуфта ки опыт дорам, сварщикӣ кам метавонам, варид кам метавонам. Ҳозир омадагим як кас ажда дорам. Бояд биёя қачиш маслиҳат кунам, ҳам рабочим дар коршай, ҳам сварщик. Бо иншоаллоҳ бегаи камера мекунам, бо як ҷои хобша, агар имкониятш бошад, ҷои хобша камера мекунам, кора ҳамаша бо мепартонам. Тамошо кунем бародаро, кӯшиш кунем ки сари вақт видеоро тамошо кунем, ай ҳама чӣ хабардор шавем. Бегада иншоаллоҳ мепартонам, чанд сума оила каш бо ҳамаша мегӯям.